Дина шаб ҳамин футболро тамошо кардам, то соати 1:30 буд. Аҷоиб гузашт. Вай муш дароз чӣ буд? Вай Кристиан Роналдо аҷоиб гол мезанад. Аҷоиб, ростига маъқул шуд ман ба. Не, ҳами Кристиан зур бозӣ мекунад. Мӯи сараш ҳами мӯи сари маворӣ. Баланд айку. Ин мӯи сари иқ сахт ҳай. Ҳам сахт ай мӯи сари ҳами ки. Биёмона. Ҳам сахт ҳаст ай мӯи сари. Рост мега. Ба фикрам ҳамин хел ҳамин дар бораи гап занам, мана шахсе ки агар мӯи сара сахт бошад, ҳамин рости гап гӯрашам танг мешавад, дилашам сиёҳ. Ака, ина нигоҳ кун, нигоҳ, устод, мӯи сара ҳам мулоим, мулоим. Вай гуфтед мулоима, яъне ки нарм. Нарм. Касо ман хондагима гап занам, бисёр инсонҳои сахӣ мешаванд, дилашон кушод мешавад, ҳамин гӯрашонам равшан, ҳамин хел инсонҳои хуб мешаванд. Рости гап, шумо хафа нашавед. Не, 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 беҳтар. Бисмиллоҷон, мегӯм, ин хеле мӯи саро чӣ мешида бошам? Ака, ин хел мӯи сароро баҳо додан наметавонам ман, лекин ҳамин қиша медонем, ки ин хели саро шулпонак мешавад.